тавре дар барномаҳои қаблӣ иттилоъ дода будем, сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ амали ғайриқонунӣ буда метавонад боиси ҷалб гардидан ба ҷавобгарии ҷиноятӣ шавад. амалҳои харобовари боз ду моҳидорро милитсияи шаҳри Гулистон ошкор сохт. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ заминаи воқеист барои кам гардидани захира ва нобудшавии ин намуд ҳайвоноти обӣ. аз 15 март то 15 июн давраи тухмгузории моҳӣ буда, муҳлатест ки бояд моҳидорон аз сайди моҳӣ худдорӣ кунанд. тавре далелҳо нишон медиҳанд на ҳама чунин муқаррароти манъкунандаро риоя менамоянд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон рафти чорабиниҳои пешгирикунандаи оперативӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик ду моҳидор шаҳрвандон Алиев Дилмурод ва Акмал Ғоибов сокинони шаҳри Гулистонро ки дар бевақтии шаб бо мақсади сайди ғайриқонунии моҳӣ бо истифода аз қайиқи резинӣ ворди обанбор гардида дар роҳҳои ҳаракати моҳӣ ва ҷойҳои тухмгузорӣ тури моҳидорӣ гузошта ба ҷамъоварии моҳӣ машғул буданд, боздошт намуданд. аз моҳидорон қайиқи резинӣ ва 82 адад моҳии намуди нуқрамоҳӣ ки 42 килою 800 грамм вазн дорад мусодира шудааст. моҳидорон бо риоя накардани қоидаҳои моҳидорӣ талаботи моддаи 230 кодекси ҷиноятиро халалдор сохтанд. ёдрас мешавем ки вақте меъёрҳои экологӣ риоя намегардад, ба нобуд шудани сарватҳои табиӣ оварда мерасонад.